салому алайкум дӯстони азиз. имрӯз чоршанбе. Умедворам хуб ҳастед. дар ин рӯзи чоршанбе умедбахш ба шумо хушбахтӣ, рӯҳбаландӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро, солимиро таманно дорам. имрӯз камакак абзор метим аз шаҳрмон. тавре медунем, аз шаҳри Ной Бранденбург, кишвари Олмон ҳастам. имрӯз саҳари новостиёро дидам, ки дар мом ҳамаи магазинҳоро 800 метр ба фикрам ҳисоб карда шудагиянд. ба ҳамон хотир ман магазин рафтестам. ҳозир мебинем кани ин гапҳо роста ё не. бо мо бошед. дӯстони азиз, тавре мебинед ҳаво офтобӣ аст. мардум аллакай рӯ ба кор, нисфи одамо кор биромаданд. 4 май насиб боша мактаб сар мешавад дар Олмон. ва аз рӯи новостиҳое ки ман хондам, яъне ки 800 метр касе ки магазинаш ҳамоқа ғунҷоиш дора, магазинҳои ҳам хеле майдарак шуданд. ва ҳозир мо ба магазинҳо медроем, мебинем вазъията. ва мактаб хатмкунандаҳо ба мактаб рафтан, оное ки экзамен доранд, вале дигар синфҳо ҳамашон ҳозира шуда карантиндаянд. яъне ки хеле беҳтар шудааст. ман аз ин хабари хуш хеле хурсанд шудам. умед дорам ки дар тамоми дунё, махсусан дар Федератсияи Россия, зудтар ин беморӣ камтар мешавад, яъне оста оста аз ҷаҳон гум хоҳад шуд. ин ҳама бо хости худованд аст. дар ин моҳи шарифи рамазон, ки фардо оғоз мешавад, ба ҳамаи шумо ман ибодати хуш, рӯзаи хубро таманно дорам. акнун медароем ба магазинҳо ва як хабар мегирем, ки оё дар ҳақиқат магазинҳо кушода шудааст ё не. ин лендатай мебошад, маркази универмаг, мисли универмаг аст. қариб 20 магазина фаро мегирад. аз пӯшока, хӯрока, мағозаҳои туркии арабӣ иборат аст. на ин мағозаи пӯшока ҳуйка диҳанд, барои ки маҳкам буд. дар инҷа тамоми намуди пӯшока хеле арзон аст. ана акнун бо рафтан мегирем. инҷо китобхона ҳаста, китобхонаи ройгон, вале ба фикрам ки китобхонаро ҳоли накушодиянд. мумкин рӯзои наздик кушода шавад. тавре мебинем китобхона ҳоли маҳкамай, яъне ки ҳами нигоҳ дорем банди сирх ки боша, ин маҳкам мефаҳмона. ана ин магазинҳо аллакай Росман, ана инҷая магазини дигар, инам ҳуйшидагиай. инҷа ҳам либоса аст, яъне ки магазинҳои либоса ки 800 метра ғунҷоишаш ташкил метиҳад, ҳамаш кушода шудааст дар Олмон. ва имрӯз дар Олмон аллакай одамо озодона, яъне ки аз карантин озод мегарданд, аммо ҳамоно ҳам қонунҳо хеле сахт аст. дӯстони азиз, яъне ки бояд вақте ки дар магазин бошед 2 метр аз якдигар дур истода шумо харид кунед. 2 метр дур бояд боша. дӯстои азизи мо, акнун ҳозир ин магазини вай аст, магазини арзон аст, теди. мо ҳозир айҷа баъзе чизҳоро харид мекунем. анаҳа аз теди биромадем, акбо рафтестем, яъне 2 метр бояд дур бестед. дӯстои азиз, дӯстони азизи мо, дигар воҳима накунен, ҳама ҷо хуб мешавад иншааллаҳ. боварӣ дорум ҳамаш дар сатҳи олӣ мешавад. худованд меҳрубон аст. ва тавре ки мебинен, анаҳа нигоҳ кунен магазинҳоро. ана ин магазинҳое ки шумо диден, ҳозир ман шумода мегум, ҳамон ғунҷоишаш 800 ҳисоб кардагиянд тамом. ина инҷада шумо меистен 2 метра диден. вақте ки шумо магазин медоред, ҳолиам ҳамин қоидаҳо ҳаста, интизор меше. нигоҳ кунен, ана михел меисти кассада 2 метр 2 метр. ин қонуни тамоми давлатҳои Аврупо мебошад. ай магазин биромадем, бисёр чизҳо арзон шуда, ҳатто 50 сент 1 евро шуда. 1 евро ба фикрам 11 сомону 20 дирҳамай дар Тоҷикистон, вале дар ин ҷо 1 евро баробари 1 сомони хумон баробар мешавад. мо аз мағозаи теди як вай гирифтем, мисли мантупазака. рамазон, моҳи шарифи рамазон ай. ба ҳамон хотир ман ин чиза гирифтам, мисли мантупазака, масалан биринҷ ё ки ягон хӯрокара дар ин мо мепазем. ба ҳамон хотир ман ина харидорӣ кардам. нигоҳ кунед,
бисёр чизи хуба биринҷу мисол сабзавота шумо меҷӯшонӣ, ҳамаш парда мепазад, яъне ки ягон грамм равған намеандозед. Барои саломатӣ фоиданок, дӯстои азиз. Инак боз ба дигар мағозаҳо мерам, як хабар мегирим, чизои дар кори ман мехарам. дӯстони азиз, камакак шумода абзор кардем, яъне ки вазъияти карантини мо хеле беҳтар шуда, мисли пештара нест ки ҳама ҷо маҳкам боша. умед дорам ки дар Россия ва дар дигар кишварҳое ки ин вабо ҳанӯз ҳам авҷ дорад, иншоалло ки аввали моҳи рамазон хуб мешавад, беҳтар мешавад ва тамоми шароитҳое ки пеш будан ососта дар ин тобистони офтобӣ барои шумо муҳайё мешавад. умедворам ки ҳамааш иншоалло хуб мешавад. бо мо бошед. худованд нигаҳбонтон. ҳама вақт хурсанд, хушрӯзу хушбахту фараҳманд бошед. ташаккур ки канали маро дастгирӣ мекунед, дӯстони азизу меҳрубон.